иншооти мазкур дар фурсати кӯтоҳ ҷавобгӯ ба стандартҳои ҷаҳонӣ дар арафаи ҷашни истиқлоли давлатӣ ба сокинони ҷамоати деҳоти Сангтуда тақдим карда шуд. ронандагон аз ин иқдом ба хушнудӣ мегӯянд, ки роҳи 40 дақиқаро дар 20 дақиқа бемушкилӣ тай мекунанд. خیلی میره در مسافر کشانی میکنه. خیلی پیشور راه خراب بود. رستگاه چقرا پستی بود و خوب نبود. این حاضی که رای خوب شده اینم ما می نداریم. راهمان خوب شده. ساز میریم میاییم. пештар қисмҳои эҳтиётии нақлиётамон зуд фарсуда мешуд ва маблағи зиёд барои таъмир сарф мекардем. ҳоло ин мушкилӣ бо ташаббуси созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва соҳибкорони некдаст ҳалли худро пайдо кард. аввал раҳо вайрона буд, мошинамон запчаст мехӯрд, расходмон зиёд буд. ҳамин раҳмат ба пешвои муаззами миллат ки ҳамин соҳибкороро дастгирӣ кард, ҳамин раҳра кадан дар мо додан. ҳозир ки дар 15 минут мо мерасем дар ноҳияи Данғара. ҳам роҳҳои мо пештарак аз чиз барондагӣ буду, ҳозир нав кардагӣ хеле хуб соз шудагӣ. қиёмиддин Чориқулов, соҳибкори маҳаллӣ, дар ифтитоҳи иншоот нақши арзандаро касб мекунад. ӯ чунин бунёдкориро дар дигар гӯшаҳои диёр низ анҷом додааст. раиси вилоят дар ин рӯз аз лоиҳаи сохтмонии хати оби нӯшокӣ барои чорво ва сокинон дар деҳаи Навобод ба истифода доданд. ба гуфти истиқоматкунандагон, дар деҳа норасои об вуҷуд дошт ва ҳамакнун ин мушкилиашон бартараф гардид. хати оби нӯшокӣ пешбинӣ ба 377 оила шуда, тасмим аст ки дар наздиктарин фурсат деҳаҳои атроф низ бо об таъмин мешаванд. дар асоси нақшаи ҷомаи рушди чорводӣ ва чарогоҳҳои деҳаи Навободи ҷамоати Сангтуда яке мушкили аввалин дараҷаи нарасидани оби нӯшокӣ барои аҳолӣ буд. имрӯз дар асоси ин мушкилӣ бо дастгирии лоиҳаи рушди чорводорӣ ва чарогоҳҳо дар ин деҳа саре ки дида истодаем, об омада ҷорӣ шуда истодааст. лоиҳа татбиқ шуд. 2360 нафари аҳолии деҳа бо оби нӯшокии тоза рад таъмин гардидааст. имрӯзҳо дар ноҳияи Данғара дар 60 деҳаи лоиҳа фаъолият карда истодааст. дар 23 деҳа ноҳияи Данғара имрӯз инфраструктура дорем, ки бо оби нӯшокӣ барои аҳолӣ таъмин кардем. пули чорбогузар сохтем. бисёри мушкилот дар асоси фаъолияти лоиҳа ҳалли худашро дар ноҳияи Данғара ёфт, амалӣ шуда истоданд. зимнан гурӯҳи корӣ баъдан дар муассисаи таълимии рақами 29 бо сокинони деҳа мулоқот намуданд. дар ин вохӯрӣ раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода ба сухан баромада миннатдории хешро ба соҳибкорон расонид ва афзуд, ки бунёди иншоот солҳо ба сокинон хидмат мекунад. инфраструктураи деҳот рушд карда, симои шаҳраку деҳот дигар мегардаду ҷойҳои нави корӣ низ пайдо мешавад. Асадулло Раҳмон, намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба 30-солагии истиқлоли давлатӣ, дар ноҳияи Данғара миннатдории хешро ба соҳибкорон расонид ва афзуд, ки дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст бунёду аз навсозии роҳу пул, иншооти маъмурию ҷамъиятӣ дар ноҳия ба истифода дода шудааст. ин тадбирҳо ба хотири арзанда истиқбол намудани истиқлоли давлатӣ мебошад. дар анҷоми чорабинӣ ба соҳибкор Қиёмиддин Чориқулов ҷоизаи ободгари ватан ва ба як қатор соҳибкорону сохтмончиён ва механизаторон сипоснома ва тӯҳфаҳо тақдим карда шуд.